салом мухлисони Барселона ва канали Барсатиҷи. Дар ин мавсим финали ҷоми Испания на танҳо як саҳифаи нав дар таърихи футболи Испания буд, балки рамзи устуворӣ, ормон ва эҳёи Барселона гашт. пеш аз бозии фазо миёни мухлисони каталонӣ пур аз интизорию шодӣ ва ҳаяҷон буд. Дастаи Ханси Флик аллакай суперҷомро соҳиб шуд, ба финали Лигаи Чемпионҳо роҳ ёфт ва то ҳол барои медалҳои тиллои Ла Лига сарфи назар аз тақвими пуршиддат ва набудани бозингарони калидӣ мубориза мебарад. ҷароҳатҳои Левандовски, Балде, Касадо ва Бернал пеши ҳайати мураббиён мушкилоти нав гузошт, аммо бовар ба нерӯи худ ва бозгашти Марк-Андре Тер Штеген баъди танаффуси тӯлонӣ фазои ягонагӣ ва эътимодро байни даста эҷод кард. шарҳи рақобати финалии ҷоми Испанияро манзуратон мегардонем. ҳатман обуна шуда моро то охир ҳамроҳ бошед. имрӯз тақдири қаҳрамонӣ дар Англия метавонад ҳаллу фасл гардад. Ливерпул ки пешсафи ҷадвали АПЛ аст, имрӯз Тоттенхемро дар Энфилд қабул мекунад. ғалабаи навбатӣ шогирдони Слотро пеш аз муҳлат ба қаҳрамонӣ мерасонад, вале Тоттенхем ба ин иҷозат медода бошад? аз ҷиҳати фазои даставии Ливерпул беҳтар асту назди мухлисонаш худро шарманда нахоҳад кард. пешгӯии ман, Ливерпул бештар аз 2 гол ба самар мерасонад. шумо чӣ фикр доред? пешгӯии худро бо 1x карда бо истифода аз калимаи сеҳрноки TG Barca то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумотҳои лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. бозии ниҳоии муқобили Реал Мадрид бори дигар собит кард ки Эл Классико танҳо футбол нест, балки олами алоҳидаи эҳсосот, асаб ва мардонагист. аз лаҳзаҳои аввали бозӣ Барса характери аслӣ ва ҷасорат нишон дод. фишори баланд, фланкҳои фаъол, бозии пуреътимоди Ямал ва Рафиня, ин ҳама ҳанӯз дар дақиқаҳои аввал ба хатти дифои Реал фишор овард. каталониҳо бозиро зери назорат гирифтанд ва бо вуҷуди лаҳзаҳои баҳснок бо довар ва голҳои бекоршуда, даста ҳамоно бо итминон ва сабр пеш мерафт. голи аввал натиҷаи мантиқии фаъолии Барселона буд. Педри ки ба ҳаракати босуръати Ямал ҳамроҳ шуд, бо зарбаи қавӣ гӯшаи чапи дарвозаи Куртуаро кушод ва варзишгоҳро ба шодии бемисл овард. Реал кӯшиш кард ҷавоб диҳад. Мбапперо ба майдон бароварданд ва хатти ҳуҷумро тақвият бахшиданд, вале хатти дифои каталониҳо фидокорона ва ҳамоҳанг амал мекард. бале, Мбаппе тавонист ки аз зарбаи ҷаримавӣ ҳисобро баробар кунад, аммо ҳамин натиҷаи асабӣ дастаҳоро ба санҷиши воқеӣ бурд. Арда Гулер аз зарбаи кунҷӣ бо як партофти аъло тӯбро ба Чуамени расонид ва ӯ дар байни муҳофизони каталонӣ бо зарбаи сар тӯбро ба дарвозаи рақиб фиристонд. ин гол лаҳзаи ҷашни ҳақиқии Реал ва мухлисони он буд, аммо финал бе эҳсосоти шадид намешавад. дар дақиқаи 84 Ламин Ямал ба Ферран Торес паси дақиқ дод ва Торес пас аз гузариш аз дарвозабон голи дуюмро ба дарвозаи Реал ворид намуд. дар дақиқаи охирин пеналтии таъин намудаи довар ба фоидаи Барселона баҳсҳои зиёдеро метавонист ба бор орад, аммо хушбахтона ВАР дахолат намуда онро бекор намуд. дар вақти изофӣ Барса боз он хоҳиши то лаҳзаи охир ҷангиданро нишон дод. лаҳзаи ҳалкунанда ки Жул Кунде бо маҳорати олӣ тӯбро дар майдони рақиб гирифт ва ба кунҷи дур зад. ҳамон лаҳзае шуд ки аллакай як қисми таърихи клуб хоҳад монд. ҳатто пас аз он каталониҳо бозиро зери назорат нигоҳ доштанд ва новаста ба асабонияту баҳсҳо оромиро ҳифз намуданд ки ба Ханси Флик имкон дод дубора Анчелотиро дар бозии ҳалкунанда мағлуб созад ва Барселонаро ба унвони сазовори ҷоми подшоҳии Испания расонад. имрӯз ғалаба на танҳо соҳиб шудани ҷоми Испания, балки шаҳодати он аст ки Барселона ба сатҳи баландтарин бармегардад. ба шарофати рӯҳи даставӣ, қарорҳои ҷасуронаи мураббӣ ва истеъдоди ҷавонон ки аллакай услуби футболи аврупоиро тағйир медиҳанд. ин мавсим барои ҳар як дӯстдори Барселона махсус аст. ҳоло 2 ҷоиза дар дасти нилнуриҳост, аммо муҳимтар аз ҳама даста ба мухлисон шодӣ ва эътимоди нав ва пирӯзиҳои бузургро баргардонид. пешорӯи мо Ла Лига ва полуфинали Лигаи Чемпионҳост ва Барселона ҳама чизро дорад то мавсимро дар сатҳи баландтар анҷом диҳад, яъне чемпионии Испания ва қаҳрамонӣ дар Аврупо. зеро вақте ту характери Барселона ва пуштибонии мухлисони садоқатмандро дорӣ, ғайриимкон имконпазир мегардад. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ тансиҳату хонаобод бошед.